Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Хела офтоб ромадак. Аз саҳар боз офтоб набудам, хел берун сери будак. Дӯстони азиз, имрӯз обо нестан, нақшаҳо буданд, лекин обо ки қоқ, барои ҳамин чӣ кор карда намешавад, фақат ки мехоҳам манин диден шамол простина чӣ кор карда. Либосоя ҷобаҷо кунам, либосои хушкшудаги истам полнисти ҷобаҷо кунам ва пирашки мехоҳам пахтан. Хамираша гирифтам мондум, саҳари кӯдакҳои сади гусел кардам, хонаҳоя ҷамъ кардам. Салмон инҷода хобай. Хоб равад ба ҳазур. Саҳар обо нестам, хел об рехта гӯям посудаҳоя шуштам, инҷа сатилда об гирифтам, об рехта шуштам. Ҳозир мехоҳам картошка монам, картошка ҷӯша тайёр кунам, пюреша. Баъд тамом. Инҷода рӯғани зард, хел аз инен гирифтамша. Мани контейнерда рӯғани зард меандозам. Ман рӯғани зарди тоза гӯем. Вай ордобу умуман каша кунам, агар як ложка ай ҳамин рӯғани зард меандозам дар нашта. Хел сливочный масло вай не, фақат рӯғани зард мегирам зимистонда. Ана михел ҳозир картошкаҳоям монам ва сар кунам либосоя ҷобаҷо карданда. Беҳад хунуки ях кардам инҷода бо об монда. Ман об монам пастакак, барои он ки ин сеюм бора ки об монда вай кардистам ман. Чӣ мегӯянд? Барои посудашӯӣ. Оби хунук, яхай оби бак, барои ҳамин об мемонем гарм шавад. Баъд вай кунем. Аввал картошка монам. Дӯстони азиз, мебинед чӣ хел об мерезад ҳавл ҳамин ваё дагуман гӯем ҳамин кухнидам хел маъқул неста ки ман небинед ҳама ҳамин ваи кухни шкафҳои кухни ҳам хел ҳавл мешаванд. Намедонам ки чӣ кор кунам, чтобы ҳам хел нашавад. Витишкае мемонам всё равно ҳамин вай катиам чӣ мегӯянд, витишка катиам ҳам хел аҳвол ҳаста. овозаш чӣ қадр баланд витишкае. Всё равно ҳам хел тар мешавад, ҳам хел ҳавл мешавад ҳама ҷо. Дӯстони азиз, инҷа ман камтар сару сема шудастам, барои он ки соат 1 шудак ва ман инҷода чӣ хеле ки мебинед пирашкиҳо тайёр. Меҳмонӣ рафтестам, ман срочно телефон кардам, гуфтанд меҳмонӣ таклиф кардам, барои ҳамин ман чӣ хеле ки мебинед ва пирашкиҳо тайёр кардам. рӯшнои қавайне бо камтар бисёр накарда будам, камака карда будам ва бо як тарелкаша меҳмонӣ рафтанда гирифтам. Ана михел ҳозир тез ман Салмона агвора кушо. Либосаша пӯшонам вай хобш гирифтай ва баъд равем. Шавҳарам ҳозир гуфтанд ки мерам, баъд мебарамтонаю. Тайёр шавен то ман рафтана. Дӯстони азиз, манам онҷа ай меҳмонӣ омадем. Салмон кати берунда. Анамҷа шиштаи мо ай вай омадем. Ай меҳмонӣ омадем. Аёдам биромадая ки калид надорум ма. Камтар шиштем. Шавҳарамда телефон кардам ва гуфтанд ки 1 соат пас баъд мера, кӯдакҳои гирифта баъд мерам гуфтанд. Ва ма хестем гуфтам хай ҳавои тоза берун хунук неста, майда мерем. То пеши дома омадам, баба ёдам зад ки калид нестай, калид надорем. Баъд вай гуфтам хай набошад. Шавҳарамда телефон кардам, гуфтанд ки хай ҳозир мерем, кӯдакҳои гирифта мерам гуфтанд. Хай берун хунук нест аслан. Салмон катиштем, либосои ғафс пӯшидаги салмон. Дӯстони азиз, ман инҷода ман чормағз шикастистам. Камтар чормағз буд вайда пакетда ва инҷода бо худ муками чормағз доштам. Ино чормағзои часпак ҳастанд. Дӯстони азиз, нависен ки ҳамин чормағзи часпака чӣ хел шикастан мумкин, чӣ хел ҷудо кардан, барои он ки беҳад душвор аст чормағзи часпака шикастан. Ама набинед чӣ хел часпидагӣ ҳастанд, беҳад душвора, майда мешавад. Агар ки корча ман овардам ки то ки корча кати ҷудо карда гирам шунад, не ки майда талқо мешавад. Ҳозир овардагиҳо бинед чӣ хел нағз ҷудо мешавад бе ягон душворӣ. Оно чормағзои панҷакент ҳастанд. тоза карда монам, то ки субҳонада мавиз кати ёки ягон пахлаваҳа ёки ягон ширинӣ булучка пазе меандозем.
кудако уже омадаги ҳастанд. дӯстони азиз бинен то ҳол манам инҷо ҳама ҷо муср кардам чормағзро шикастам лекин беҳад монда шудам дилам танг шудак лекин гуфтесам ки ҳами иқа ки дигаш мондага ҳамаша кунам ба тамом халос ина бинен кудако инҷо чико кардиян ҳама дафтару китобошон дид кардиян қафошине Нилуфар пеши телевизори рафта шита пирашки хурдестан ҳозир аминои шавм ба хезм ужин тимшона тамом Нилуфар қафошинен Сиёвуш қафо бо пага магарим иқаи дига пирашки кирм барои ки беҳад кудакода маҳқул шудак кай он вақте ки ҳамон хӯрок кам бошад ё ки ҳамин самбуса кам бошад агар пирашки кам бошад инода маҳқул мешавад бамазза мешавад барои ино барои ҳамин бо пагоҳ камтари дига вай ҳастай чӣ мегӯянд начинкаш кам шудак барои ҳамин пирашки низ кам шудак вай начинкаш беҳад бамазза шудагӣ ҳастай пага ҳатман нишон медиҳам чӣ хел кардан дар кӯрай начинкашда чӣ андохтам ки бамазза шуд гӯе дӯстони азиз наконец-то ман шуду мана як коса чормағз шуд як пакети дига мисра шудак соат 9 шудеста қариб то ҳол ман чормағз шикастам рости гап дилам беҳаздур шуд ай чормағз шиканӣ бас гуфтам дига чормағз намешиканам фақат чормағзи шикастагӣ мехарам ана мехалам хаша шикастам хай субҳонада бо ягон ширинӣ пиринӣ карданда мешад дӯстони азиз инҷода ман салмона ози масла кардамшам ва чизоша алиш кардам дига чизоша пӯшондам ва дӯстони азиз нависем ки бачаҳошмо ягон аллергия доранд ай ягон чи ҳамин Нилуфар Сиёвуш умуман ай ягон чи аллергия надоштанд лекин мана Сиёвуш ман вақте ки салмон чормағз хӯрам агар уже сразу параи рушда донача пайдо мешавад мана агар бинен агар донача беҳад пайдо мешавад рости гап ҳамин камтар чормағз хӯрм агар тамом ё ки дар он ягон чида чормағз бошад агар тамом уже кам бисёр не кам пайдо мешавад ту чӣ кор мекунӣ вай тачилкая накун охихе апашда бурдати апаш мекунанд да дӯстони азиз биён ҳамин кати влога ба охир расонем пага кор бисёр ҳастай мехоҳам якбор хонаҳои пилисоз кардам барои он ки имрӯз чормағз шикастам ҳама хел ҳиссиёт ки пурра хол охайра вай калонаша гир ин майда ҳай оста апаша пурс ҳоли болои салмонда меҳам майдача неудобни ҳай неудобни ҳай хай гӯ аввал хушрӯ хай гӯ чӣ кардӣ чӣ кор кардисти ту хай гӯ ҳамая